ассалому алайкум тамошобинони азизу муҳтарам. моҳи шарифи рамазон муборак, моҳи арафа ба ҳамаи шумо муборак бод. қурби асъори миллӣ имрӯз 12 апрел. 100 евро ҳамагӣ 9086 рубл. 100 доллари ёлоти муттаҳидаи амрико ҳамагӣ 8360 рубл. ва 100 евро дар Тоҷикистон бародаро майда кардани шиден 1364 сомонӣ бисёри банкода намегиранд. Намедонем чӣ ба. ва 100 доллари ёлоти муттаҳидаи амрико ҳамагӣ 1255 дар банкҳои Тоҷикистон бисёри банкҳо ҳам намегиранд. Намедонем чӣ ба. бародарони азизи ма 5000 рубла дар айни ҳол дар Имон Интернешнл 793 сомонӣ нӯшаки ҷонтон шава. 2000 рубле дар Имон Интернешнл 317 сомонӣ. азизони ман, лайкора зер кунед. 1000 рубле Имон Интернешнл 158 сомону 50 дирам. Тавҳид банк 157 сомону 70 дирам. азизони ман, Алиф банк 1000 рубле 156 сомону 70 дирам нӯшаки ҷонат шава. азизони ман, Бонки Эсхата 1000 рубле 156 сомону 50 дирам. лайкора зер кунед бародарон. Амонат банк 1000 рубле 158 сомонӣ вой дод ҷавре нӯшаки ҷонтон шава. Орион банк ҳамагӣ 157 сомону 60 дирам. Душанбе Сити 1000 рубле 149 сомону 50 дирам. Кае ки амира мегум хандам мегирам. Спитамен банк 1000 рубле 158 сомонӣ оштон шава, шӯрбо шава. азизони ман, Бонки Ҳумо 1000 рубле 157 сомону 50 дирам. лайк, обуна шуданро фаромӯш накунед. Бонки Охирон Коммерс банк 156 сомону 50 дирам. ҳар замоне иваз хоҳад шуд. аллоҳ нигаҳбони мо ва шумо.